расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабуки UFC 16 рақами рейтинг Бенуа Сен-Дени бо рекорди 14-3 зидди Маурисио Руфи бо рекорди 12-1 рӯзи 7 сентябр дар турнири UFC Fight Night дар Париж. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерро канали Паҳлавон куҷа гирифтем. Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки киро рақиби навбатии худ мебинад. ҳозир муҳориба зидди Ҷастин Гейҷи барои ман маъно дорад. ӯ чанд муддат пеш 11 ё 12 рақами рейтинг Рафаэл Физиевро шикаст дод ва ӯ арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. 100% ӯ ин чизро сазовор нест. ӯ дар ҷанг зидди Холлуэй бо тариқи нокаут шикаст хӯрд ва баъд Физиевро шикаст дод ки Физиев ҳамон муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард ва Ҷастин ба як азоб пирӯз шуд. ҳозир Гейҷи оиди муҳорибаи унвонӣ гап зада истодааст ва ин ноҳақӣ аст. ӯ бояд ки аввал маро шикаст диҳад то ин ки муҳорибаи унвониро сазовор шавад, гуфтааст Арман. Дӯстон, дар ҳақиқат бинед ки чӣ гуна ноҳақӣ нисбати Арман Царукян шуда истодааст. ҳам чемпион Илия Топурия, ҳам ташкилоти UFC ва ҳамаи ҷангварони топ 5 ба ӯ муҳориба додан намехоҳанд ва аз рӯи суханони чемпиони пешинаи UFC ва ҳозира комментатори UFC Майкл Биспинг, Топурия ҳамчун чемпион бояд ки зидди Арман ҷангад. Арман Царукян хатар барои ҳамаи ҷангварони вазни сабук аст. ӯ ҳамаи чизро дорад: гӯштин, техникаи зарбазанӣ, тобоварии қувва ва боз ӯ ҷавон аст. ӯ ваҳшии ҳақиқӣ аст. Илия Топурия гуфт ки камарбандро озод мекунад агар ки UFC ба ӯ муҳориба зидди Арман диҳанд. Ин нишонаи хуб нест барои шахсе ки нав чемпион шуд. Агар аз рӯи дастовардҳо гап занем, пас Арман Царукян марди ҳақиқӣ аст. Агар ки ту чемпион бошӣ, ту бояд ки зидди Арман ҷангӣ, гуфтааст Биспинг. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳозир барои Илия Топурия аз ҳама рақиби вазнин дар вазни сабук Арман Царукян аст ва ҳамчунин ӯ аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Ринганонсери UFC Брюс Баффер гуфт ки кай карьераи худро ба анҷом расонидан мехоҳад. ман ният дорам ки дар турнири UFC 400 иштирок кунам. ин ҳадафи ман аст. ин турнир тақрибан 8 сол баъд баргузор мегардад ва нақшаи ман дар он ҷо иштирок кардан аст. ман дар он ҷо мешавам ва ман доимо кӯшиш мекунам ки вазифаи худро олиҷаноб иҷро кунам, гуфтааст Баффер. хотиррасон мекунам ки айни замон Брюс Баффер 68 сола аст ва ӯ карьераи худро дар ташкилоти UFC соли 1996 дар турнири UFC 8 оғоз карда буд. ҳамчунин ногуфта намонад ки ринганонсери машҳури ҷаҳон Майкл Баффер ки дар бокс баромад мекунад Акай Брюс Баффер аст ва ин ду бародар, яке дар ҷаҳони бокс, дигаре дар ҷаҳони ММА машҳуртарин ринг анонсеранд. маҳз Майкл Баффер барои додари худ Брюс Баффер намуна шуд ки Брюс ин роҳро интихоб кард. ногуфта намонад ки айни замон Майкл Баффер 80 сола аст ва ӯ ҳоло ҳам ҳамчун ринг анонсер дар бокс баромад мекунад. ҷангвари пешинаи UFC ва ҳозира аналитик Дин Томас эълон карда гуфт ки чемпионии Ҳамзат Чимаев барои UFC фалокат мешавад. ғалабаи Чимаев барои UFC фалокат мешавад. шумо наметавонед рад кунед ки дар сари шумо фикрҳои он намеояд ки муҳориба барҳам хӯрда метавонад. баъзе ҷангваро бисёри вақт ба муҳориба баромада наметавонанд. хуб, биёед тасаввур мекунем ки ӯ ба октагон мебарояд ва пирӯз мешавад. оё мо ба боварӣ гуфта метавонем ки ӯ боз ба муҳориба баромада метавонад? ана савол дар чист? оё Ҳамзат ин корро 2 маротиба, 3 маротиба карда метавонад ё не? чунки дивизион бояд ки ҳаракат кунад, на ин ки дар як ҷо истад. барои оне ки дивизион ҳаракат кунад, чемпион бояд ки муҳориба гузаронад. оиди худи муҳориба бошад, пас ман фикр мекунам ки Дрикус ғолиб мешавад. фикр мекунам ки ӯ пеш аз 5-ум раунд Ҳамзатро хаста мекунад. шояд ки ӯ Чимаевро дар 3-юм раунд фавран шикаст медиҳад. Дуплеси на танҳо ба фишори Ҳамзат тоқат мекунад, а балки ба суръати ин муҳориба тоқат мекунад ва дар баъзе лаҳзаҳо хубтар баромад мекунад. ана баъдан мо мебинем ки чӣ гуна Чимаев сӯзҳаракат мешавад ва Дрикус бартариро ба дасти худ мегирад, гуфтааст Томас. дӯстон, шумо бо ин суханҳои Дин Томас розӣ ҳастед ки Ҳамзат дер баромад мекунад ва метавонад ки дивизиони вазни миёнаро манъ кунад? метавонед фикрҳои худро нависед. ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Ҳамзат Чимаев
Макдоналд ва Дрикус Дуплеси аллакай саҳари 17 август дар турнири UFC 319 баргузор мегардад. Дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.